ассалому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хонобод ҳастед. хуш омадед ба канали Бохтар Сити. бародарони азиз, ду сар ғанаҷини биғизи нозоида навор мекунем баҳри шумо. бародарони азиз, баҳри ҳамин моло яктаи лайка дареғ надоред бизане. бародарони азиз, наворҳои мо баҳри шумоанд. дастгирии шумо пешрави кори моай. занг бизане, харидорӣ кунед, фикри ақидиётона бинависед, подписатсия кунед. бародарони азиз, иншоалло ки молои хубанд, ҳарчанд биғизан ғанаҷинакҳо ёшад. номери рақами 1 мегзарем ба рақами 2. бародарони азиз, номери рақами 2. бародарони азиз, моло ҳарчу 5 моҳа зойтар биқан, 6 моҳа 7 моҳа намегем, се ки ҳаст ҳақиқат ҳамуша мегем. моло қарор доранд дар шаҳри Бохтар, собиқ ном Қурғонтепа. рақамҳои телефон 917 38 98 78. дар рақамҳо ватсап имо ҳаст. занг бизанед, харидорӣ кунед. касоне ки ба шаҳри Бохтар қарибанд метавонанд биёнд дар хона пешӣ бибинанд. моло хурданшу, масъалаи хурданшу кафолат дода мешавад, масъалаи биғизшон ҳам кафолат дода мешавад. бародарони азиз, моло савдошон туғра бишад, доставка доранд ҳисоби канали мо. занг бизанед, харидорӣ кунед, фикри ақидиётонро дар зери комментария бинависед. мо камтар дар бораи аҳли моло гап мезанем. бародарони азиз, мегзарем ба масъалаи нархи навои мол. моли рақами 1 мо масъалаи аҳлиша нишон метиҳем, синав парша нишон метиҳем. бародарони азиз, тамошо кунед чӣ хел чочупари хуб дорад мол. дистансияи чочои пеш дурай, иншоалло ки сина халтасинаи хуб дорад. ин қафош, ин қафоро бибинед. бародарони азиз, беҳад халтасинаро би чӣ хел чаи камтара ҷамнат потаҷимбо бигидед. бародарони азиз, чӣ хел халтасинаи хуб дорад. иншоалло ки беҳтарина шад. ин рақами 1 бародарони азиз, хушро тамошо кунед. занг бизанед, харидорӣ кунед. бародарони азиз, яктаи лайка дареғ надоред. просмотр бисёр аид, лайк каме. бародарони азиз, бахилӣ накунед, яктаи лайка бизанед. иншоалло ки лайк беплай. касе ки лайка мезанад, иншоалло мо дар ҳаққи ӯ дуо мекунем ки худованд барори кори тия сарбаландиро худованд насиби рӯзӣ гардона, ризқи ҳалолу фаровонша насиб гардона. мегзарем ба рақами номери 2. бародарони азиз, рақами 2. ғанаҷини нозоида халтасинаки хубам дора. бародарони азиз, ҳамеша синаша фуроварда. ин қафои моро тамошо кунед. ин айта синаша бибинед. бародарони азиз, ин ҳаст синаи сафеда кишида дорам. мо светш иншоалло ки хадавои света ин пешия амини так беҷадна шугам метавис мехап миша. хай хулоса ки бародарони азиз, ҳамин молоҳам беҳад молои хироам, иштиёшу 200%. бародарони азиз, моло дар якҷоягирам фурӯхта мешавад, тоқарам фурӯхта мешавад. рақамҳои телефон 917 38 98 78. дар рақамҳо ватсаби мо ҳаст. занг бизанед, харидорӣ кунед, фикр акидон дар зери комментария бинависед. касоне ки бо чӣ хеле моли дар кори ғанаҷини нозоида, биғиз зоидагӣ, бо биғизи якта зоидагирам дорем, 7 моҳа биғиз. бародарони азиз, касе ки дар кор бошад, занг бизанед, харидор кунед, видеоша мепартоем, тамошо кунанд. ин қафои моло. бародарони азиз, мегзарем ҳозир ба нархи навои моло. бародарони азиз, рақами номери 1 12,500 сомон муомила дорад. 12,500 сомон муомила дорад. бародарони азиз, хишро тамошо кунед. мола бепаза навор карда истод. 12,500 сомон муомила дорад, доставка дорад. моли рақами 2. бародарони азиз, хушро як бурга бибине, свети мола, ранг ва шарфи мола бибине. 11300 сомони муомилаи хуб дорад. иншоалло занг бизанед, харидорӣ кунед, то ки касе ки мехоҳад биёяд пеши бибина. иншоалло ки хубтару беҳтар мешавад. ина моло боз мегӯм бародарони азиз, такланшахи яктаи лайка дареғ надорад баҳри моло. агар баҳри ё назанед лайка, баҳри анами биқача бизанед лайка. анами биқача яктаи баҳри ҳамин лайка бизанед. дар охир гуфтанӣ ҳастам бародарон ки як ҷоя дуо мекунем дар ҳаққи бародарони ғариби мусофир ки худованд барори кор сарбаландӣ хонободӣ насиби рӯзӣ гардона, ризқи ҳалолу фаровон шуна боз ҳам бисёртар гардона парвардигор. баракат дар ҳаёту дар зиндагӣ, дар ризқи рӯзӣ ҳар яки мо шумо насиби рӯзӣ гардона, ҳидоят ба сӯи рост кунад. то намудҳои оянда худо ҳофиз.